ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома идомаи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат. даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола дар пойтахти кишвар ҷамъбаст гардид. даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиши миллӣ идома дорад. шарҳи хабарҳо. имрӯзҳо дар саросари ҷумҳуриямон фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон идома дорад. Китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявии ба номи Мирсаид Миршакар, ки масъули фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакон ва наврасони Тоҷикистон маҳсуб меёбад, барои дӯстдорони китоб маҳфили адабиро баргузор намуд. дар ин барномаи рангин хонандагони муассисаҳои таълимӣ ширкат варзиданд. аз баргузории фестивали мазкур дар китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявии ба номи Мирсаид Миршакар ва муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 5 шаҳри Душанбе ҳамкорамон гузориш омода кардааст. дар доираи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон таҳти унвони хуҷастабод истиқлол дар китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар тадбири фарҳангӣ доир гардид, ки дар он хонандагону омӯзгорон, адибони кишвар ва кормандони китобхонаи мазкур ширкат доштанд. дар чорабинии фарҳангӣ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60 ноҳияи Синои пойтахт иштирок намуда, чорабинии мазкурро бахшида ба ҳаёт ва фаъолияти адиб Абдурауф Муродӣ роҳандозӣ намуданд. дар ин тадбир хонандагон доир ба ҳаёт ва фаъолияти мафсуф маълумот дода, аз ашъори шоир шеър қироат намуда, аз рӯи асарҳои ҳаҷвияи мафсуф саҳнаҳои ҳаҷвӣ нишон доданд. чунин фестивалҳо бисёр ҳам хуб ҳастанд, барои он ки бедор мекунанд ҳисси китобхониро дар дили хонандагон ва онҳоро талқин мебахшанд, ки онҳо боз ҳам бештар китоб хонанд. яъне чуноне ки мо медонем ҳар қадаре ки инсон хонад, ҳамон қадар барои ӯ кам аст. роҳандозӣ намудани фестивали мазкур саривақти арзёбӣ гардида, он хонандагонро дар рӯҳияи китобдӯстӣ, инсондӯстӣ тарбият менамояд. мавриди қайд аст, ки фестивали мазкур бо мақсади ҷалби наврасону ҷавонон ба мутолиаи китобҳои бадеӣ ба роҳ монда шудааст, ки дар доираи он зиёда аз 50 чорабиниҳои фарҳангӣ байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ доир гардида истодааст. ҳамзамон дар як вақт дар доираи фестивали мазкур вохӯрии адибон, кормандони китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар бо хонандагон ва омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе баргузор гардид. хонандагон дар китобхонаи таълимгоҳ барномаи фарҳангии омодакардаи хешро пешкаши ҳозирӣ намуданд. мо хушҳол аз он ҳастем, ки бо шоиру нависандагон аз наздик шинос шуда суҳбат намудем ва мо аз ин баъд кӯшиш мекунем ки бештар ба китоб рӯёрем, чунки китоб худ калиди дониш мебошад. ҳозирин фестивали мазкурро барои баланд бардоштани дониши хонандагон ва рӯй овардани насли наврас ба мутолиаи китоб василаи хуб арзёбӣ карданд. инчунин иброз доштанд, ки омӯзгорон низ дар навбати худ барои ҷалби насли наврас ба хондани китоби бадеӣ тадбирҳои зарурӣ андешида, пайваста байни толибилмон озмуну маҳфилҳои гуногунро роҳандозӣ менамоянд. таи чанд сол аст ки ҳафтаи адабиёти кӯдакон меша оғоз мегардад ва дар ҳамин чорабинӣ ман иштирок карда бо хонандагон вохӯрдам. бисёр чорабинии хуб, хонандагон бо тамоми маҳорат, шавқу ҳавас баромад карданд. ин як тарғиб, як ташвиқот барои паҳн кардани китоб, барои дастовар кардани китоб аст. ин барои тавқияти китоб, барои тарғиби китоб аҳамияти хеле калон дорад. زیبای عالی سامان، عالی تاجیک، رهی فردای میلت گشت پرنور. воқеан китоб сарчашмаи дониш аст. шахсро ба роҳи дурусти зиндагӣ талқин менамояд. шахси соҳибмаърифат дар байни хосу ом арҷманд асту мӯътабар. баргузории ҷашнвораи ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон таҳти унвони ҳуҷастабод истиқлол бо мақсади ҳарчи бештар ҷалб намудани насли наврас ба китобу китобхонӣ баланд бардоштани маънавиёти онон ба роҳ монда шудааст. дар толори китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар бахшида ба фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон конфронси илмӣ адабӣ таҳти унвони меҳрномаи шогирд оид ба ҳаёту фаъолияти шоир ва рӯзноманигори шинохта Абдулқодири Раҳим баргузор гардид. дар тадбири мазкур хонандагони литсеи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе ширкат варзида, доир ба паҳлӯҳои мухталифи эҷодиёти ин адиби нуктасанҷ баромад намуданд. аниси кунҷи танҳои китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. оре, ганҷ магир китоб гир мегӯянд, зеро ганҷ агар масраф шуда ба охир расад, китоб ҳеҷ гоҳ ба охир намерасад.
беҳуда нест ки китобро беҳтарин дӯсти инсон меноманд. ҳангоми китобхонӣ шахс ба як олами хаёлот ворид шуда ҷаҳони маънавии худро бою ғанӣ мегардонад. инчунин хонандагон аз ашъори шоир шеъру таронаҳоро қироат карда манзураи иштирокдорони ин маҳфили хотирмон намуданд. ҳангоми дар чунин чорабиниҳо иштирок намудан хонанда ба худ ғизои маънавиеро мегирад ва ҳангоми дар чунин конферансҳо иштирок намудан дар хонанда ҳисси ватандӯстие бедор мешавад, ҳисси китобхонӣ, китобдӯстӣ бедор мешавад ки хонандаро ба роҳи илму маърифат ҳидоят менамояд. ба мо ҳисси ватандӯстӣ, шоирдӯстӣ, шеъриҷодкунӣ рӯшан месозад, дар дили мо инҳоро рӯшан месозад ва моро водор мекунад ки бештар ба шеърхонию шеърдӯстӣ машғул шавем. ҳамзамон шаҳрияи аҳтамзод дур ба эҷодиёти пурғановати шоир Абдулқодир Раҳим сухан гуфта, аз ашъори хеш чанд намунаеро пешниҳоди аҳли толор намуд. ما در محفل شیر و شکر استاد عبدالقادر رحیم شرکت داشتیم که خیلی در این محفل زیبا گذشت و از شعرهای استاد قناعتمند شدیم، زیرا در درون هر یک شعر استاد عبدالقادر رحیم پند موجود است که خواننده میتواند آن را درک کند و بفهمد. شعرهای استاد خیلی خوب برای خوانندگان ایجاد شدند و من که یکی از اشتراکچیان این محفل بودم، در استاد عبدالقادر رحیم غیر از شعر نیز به ترانه خیلی شوق و رغبت زیاد دارد و در یکی از ترانه های خود قید کرده است که ما آمدیم تا دنیا را آباد و زیبا بسازیم و زندگی را از نو باز هم زیباتر بکنیم. سپس مسئولین لیسه مذکور و برخی اشتراکداران دور به اشعار نو ادیب ابراز عقیده نموده، دور به برآمد خوانندگان در این محفل خاطرمان اظهار منتداری نمودند. در فرجام برنامه فرهنگی طالب علمان به این تدبیر تروت خاصه بخشیده طبع حاضرین را شاد و بالیده گردانیدند. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 шаҳри душанбе низ фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон таҳти унвони ҳуҷҷастабод истиқлол дар сатҳи хуб ҷараён гирифт. ҷашнвора бо иштироки китобдорон, фаъолон, ғолибони озмунҳо, аҳли илму адаб баргузор шуд. дар муассисаи таълимии рақами 52 ноҳияи исмоилии сомонии шаҳри душанбе бахшида ба фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон маҳфили адаби фарҳангӣ баргузор гардид. аҳли адаб ва дигар меҳмононро хонандагону омӯзгорони таълимгоҳи мазкур бо садои мусиқии дилошӯб гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. мавриди қайд аст ки хонандагон бо баромадҳои ҷолиби хеш собит намуданд ки онҳо дар воқеъ ба китобу китобхонӣ майлу рағбати беандоза доранд. китоб ганҷинаи бебаҳост ки инсон ба ӯ дилбастагӣ қавӣ дорад. он таҷассумгари бурди беҳтаринҳо, зиндагӣ, сарвати ҷаҳони маънавӣ ва раҳнавардост. вазифаи асосии фестивал ин арзгузорӣ ба мероси ниёгон ва таърихи мо мебошад. сатҳи ҷаҳонбинии моро бисёр мекунад. фестивале ки имсол ва ҳамасола доир мегардад, яке аз падидаҳои хотирмони замони истиқлол мебошад. инчунин толибилмон дар бораи китоб нақши он дар баланд бардоштани маънавияти шахс сухан гуфта, аз эҷодиёти адибони классику тоҷику форс шеърҳо қироат карданд. Сумайи Абдулфайёзиддин ки худ иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донаи китоб аст, доир ба ин ганҷи бебаҳо чунин нуқтаи назар дорад. баргузории чорабинии зерин таконе мебахшад барои ҳар як хонанда то ки бештар рӯ оранд ба китобу китобдӯстӣ ва мутолиаи он. ва албатта ки китоб аст ки ҳар яки моро ба як ҷаҳони бузурги маънавӣ ворид месозад ва боз ҳам барои аз худ намудани чизҳои муҳим ба мо як кӯмаки амиқи худро медиҳад. дар интиҳои чорабинии адаби фарҳангӣ директори муассисаи мазкур баромад карда таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба барномаи консертии толибилмон ҷалб намуд. барномаи мазкур саросар аз шеъру сурудҳо дар васфи китоби модар ва ватан иборат буд. барномаи фарҳангии толибилмон низ писанди ҳозирин гардид. ногуфта намонад ки дар фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон гузаронидани як қатор озмунҳо низ пешбинӣ шудааст. барои муайян намудани ғолибони озмунҳо ва иштирокчиёни фаъоли фестивал дар назди ситодҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ ва ноҳиявӣ ҳайати ҳакамон таъин гардидааст. аз истиқболи ҷашнвораи фестивал дар ноҳияи Файзобод ҳамкорамон нақл мекунад.
омӯзгорону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5-уми ноҳияи Файзобод низ дар доираи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон чорабинии ҷашниро баргузор намуданд. Дар ҷамъомади мазкур намояндагони Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, китобхонаҳои шаҳру ноҳияҳо, адибону шоирон ва омӯзгорону хонандагони муассисаи мазкур ширкат варзиданд. Бояд қайд намуд, ки طبق جدول برگزاری فستیوال هر یک چورابینی با اشتراک بواسطه ادیبان و شاعران گزارانده می شود. همایش مذکور نیز خوب و خاطرمان صورت گرفت، زیرا آن بخش و لحظه های گوناگون را فرا گرفته بود. نخست ادیبان به سخن برآمده دویر به اهمیت این فستیوال فکر و اندیشه هایشان را بیان داشتند. گفته شد که امروزها در مقیاس جمهوری جشن کتاب است، جشنی است که ادیبان و شاعران را با کودکان نورسان از نزدیک آشنا می سازد. انیس کنج تنهای کتاب است، فروغ صبح دانای کتاب است. کتاب منبع علم و دانش، فرهنگ پایه تمدن جهانی و کلیدی در گنجینه سخن است. با همین دلیل شاعر بزرگ فارس و تاجیک عبدالرحمن جامی کتاب را فروغ صبح دانایی به قلم داده است. قسمت دیگر این چورابینی با پیشنهاد برنامه ادبی و فرهنگی ادامه کرد. تعلیم گیرندگان مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 5 ناحیه فیض‌آباد برای در سطح زوری گذراندن این چورابینی آمادگی خوب گرفته بودند. طور مشاهده نمودیم نخست خوانندگان از آثار گرانبهای ادیبان در ستایش وطن و مادر، دستاورد و آبادی و سازندگی اینچنین گفتارهای نظمی و نثری را در وصف کتاب پیشنهاد کردند. بیشتر اشتراکچیان را هنرنمای خوبی خوانندگان پسند آمد، زیرا آنها هر یک بخش را با سبک و اسلوب خاصه اجرا کردند. در واقع کتاب محصول عقل و ذکاوت مردمی صاحب تمدن، عامل اساسی حفظ فرهنگ ملی و یکی از مهمترین واسطه‌های معرفت‌نو کردن اهل جامعه خصوصا نورسان و جوانان بوده. سخنرانی و سخنرانی را صیقل می‌دهد. чуноне маълум аст ба барномаи фестивал инчунин вохӯрии хонандагон бо адибон, суҳбатҳои мизигирд ва муаррифии китобҳои нав шомил аст. ҷашнвораи ҳафтаи китоб дар қасри фарҳангии ноҳияи Варзо бо шукӯҳи хоса таҷлил карда шуд. фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистонро дар ноҳияи Варзоб низ бо хушнудӣ таҷлил намуданд. макони баргузории ҷамъомади мазкур қасри фарҳанги ноҳия интихоб гардида, дар он адибону кормандони китобхонаҳои пойтахт ва омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Варзоб иштирок намуданд. нахуст сухани ифтитоҳии чорабиниро шоираи бачагона Шаҳри Аҳтамзода оғоз намуда, доир ба нақш ва мақоми фестивали мазкур фикру андешаҳояшонро баён доштанд. гуфта шуд, ки имрӯзҳо дар сартосари кишвар ҷашни китоб аст. боиси хушнудист, ки ин ҷашнвора ҳамасола дар моҳи апрел роҳандозӣ карда мешавад. фестивали мазкур ҳамасола бо шукӯҳ шаомати хоса сурат гирифта, соласол сафи дӯстдорони китоб меафзояд, ки ин ҳама аз омодагии хуби хонандагон дарак медиҳад. аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. ман иштирокчии озмуни имрӯза ҳастам. ман хеле шод ҳастам, ки дар ин фестивал озмун иштирок карда ҷои намоёнро ишғол кардам ва мо аз дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле шод ҳастем, ки чунин озмунҳоро барои мо ҷавонон роҳандозӣ кардаанд. ман бениҳоят шод ҳастам, ки ин гуна фестивал озмунҳо дар ҷумҳурии мо равнақ ёфта истоданд. мо китобхониро дӯст медорем ва бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ин гуна озмунҳо рӯз ба рӯз равнақ ёфта истоданд ва ман мехоҳам, ки ҳамеша мардуми тоҷики мо китобдӯсту китобдор бошанд ва мо аз китобхонӣ лаззат мебарем ва беҳуда нагуфтаанд, ки китоб дӯсти наздики инсон мебошад. ҳамзамон дар қисмати дигар хонандагон барномаи омоданамудаашонро пешниҳод карданд. нахуст таълимгирандагон васфи китоб намуда қайд доштанд, ки имрӯзҳо дар кишвари соҳибистиқлоли мо бо дастгирҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмунҳои мухталиф роҳандозӣ карда мешавад, ки барои донишандозии насли наврас такоин ҷиддӣ мебахшад. маҳз чунин озмунҳо аст, ки таваҷҷӯҳи хонандаро ба китоб бештар месозад, доираи андешаву тафаккур ва ҷаҳонбинии ҳар шахсро васеъ мегардонад. бояд гуфт, ки дар маҳфили мазкур хонандагон барномаи фарҳангиро низ пешниҳод карданд. барномаи ҷашнӣ аз бахшҳои гуногун ба монанди рақс, суруд, саҳнаҳои тарбиявӣ ва дигар лаҳзаҳо иборат буд.
фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон дар шаҳри бухтар низ истиқбол карда шуд. ҷашнвора дар маркази вилояти хатлон дар китобхонаи оммавии ба номи Шамсиддин Шоҳин баргузор гардид. гузориш дар ин раванд. соли равон аз санаи 2 апрел то 9 апрел дар миқёси ҷумҳурӣ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон тибқи нақшаи фаъолияти вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, раёсату шуъбаҳои фарҳанг ва маорифи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо иштироки аҳли илму адаб баргузор мегардад. Фестивали мазкур таҳти унвони «Хуҷаста бод истиқлол 2021» ин навбат дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар дар бинои китобхонаи оммавии вилояти Хатлон ба номи Шамсиддин Шоҳин бо иштироки намояндаи раёсати фарҳанги вилоят, шоирон, хонандагони фаъоли китобхона ва китобдорони ин даргоҳ баргузор гардид. иштирокдорон зимни суханронии худ қайд намуданд ки мақсад аз баргузории ин фестивал ҷалби насли наврас ба мутолиаи китоб, ташаккул ва такомули беҳтарин малакаҳои хониш, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи фарҳанги иттилоотии кӯдакону наврасон, ҷавонон ва гиромидошти арзишҳои миллӣ ва умуми башарӣ мебошад. сипас аз ҷониби хонандагон ва китобдорони китобхона иқтибосу шеърҳо дар васфи китоб аз эҷодиёти шоирону нависандагон пешкаши аҳли толор гардонида шуд. баргу сози мо китобу ҳикмат аст, ин ду қувва эътибори миллат аст. барои иштирок дар ин фестивал аз ҷониби раёсати китобхона ба меҳмонон ва хонандагони фаъол китоби таърихии Куруши Кабир туҳфа карда шуд. лозим ба ёдоварист ки ин фестивал дар ҳама шаҳру навоҳии вилоят то 9 апрел идома меёбад. дар муассисаи давлатии боғи фарҳангу фароғатии ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт ҷамъомади тантанавӣ ва барномаи калони фарҳангӣ ба муносибати ҷанбасти озмуни шаҳрии гулҳо сайри гули лола дар шаҳри Душанбе доир гардид. озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола мувофиқи амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 13 декабри соли 2018 давоми солҳои 2019-2021 дар тамоми ҷумҳурӣ гузаронида мешавад. ҳадаф аз баргузории он пеш аз ҳама баланд бардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинӣ, бедор намудани завқи зебоипарастӣ дар зеҳни ҳар сокини мамлакат, ободу зебо намудани ҳар хона, кӯча, маҳалла, деҳат, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ буда он ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида шудааст. дар боғи фарҳангиву фароғатии ба номи Садриддин Айнии шаҳри Душанбе ҷанбасти озмуни шаҳрии гулҳо сайри гули лола аз рӯи 4 номинатсия баргузор гардид. пеш аз оғози маросими ҷоизасупорӣ дар боғ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва китоб баргузор шуд. дар маросими тантанавии ҷоизасупорӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва намояндагони вазорату кумитаҳо иштирок доштанд. ҳамин тавр дар номинатсияи боғи беҳтарин ҷои якумро боғи ба номи Аҳмади Дониши ноҳияи Исмоили Сомонӣ, зинаи дуюмро боғи Устод Рудакӣ ва боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ ва мақоми сеюмро муассисаи давлатии боғи ботаникии тоҷикистон ва боғи Куруши Кабир соҳиб гардиданд. дар номинатсияи гулгашти беҳтарин гулгашти назди сирки давлатии ноҳияи Фирдавсӣ, гулгашти хиёбони Рудакии ноҳияи Шоҳмансур ҷои дуюм ва гулгашти кӯчаи Карамови ноҳияи Исмоили Сомонӣ мақоми сеюмро ишғол намуданд. бо ин муваффақиятҳо албатта муассиса кӯшиш менамояд ки боз ҳам дар самти ободонӣ, кабуздоркунӣ ва гулпарварӣ боз кӯшиши ғайрати зиёд намоянд. бо ин ҳама беҳтаринҳо ва зебогиҳо омода аст ки бо дар ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолона иштирок намояд. аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ғолибони ҷои якуми озмун дипломи дараҷаи 1 ва мукофот бо маблағи 10 000 сомонӣ, ба ғолибони ҷои дуюм дипломи дараҷаи дуюм ва мукофот ба маблағи 7 000 сомонӣ ва ба ғолиби ҷои сеюм дипломи дараҷаи 3 ва мукофот ба маблағи 5 000 сомонӣ тақдим гардиданд.
бо мақсади тарғиби зебоипарастӣ, баланд бардоштани маърифати шаҳрвандӣ ҳамасола дар ҷумҳуриямон озмуни сайри гули лола баргузор карда мешавад. Озмуни мазкур давраҳоро дар бар мегирад. Дар шаҳри Хуҷанд дар ин тадбири фарҳангӣ маҳсули ҳунари заҳмати гулпарварон, асарҳои офаридаи рассомону кулолгарон, эҷози дастони рассомону дӯзандагон ба намоиш гузошта шуд. ҳамкорони минтақавиямон мавзӯъро пурра мекунанд. бо мақсади тарғиби зебоипарастӣ, вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ ва ташаккул додани маҳорати ҳунарии хонандагон ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон миёни муҳассилини муассисаҳои таълимии вилояти Суғд фестивал озмуни вилоятии сайри гули лола баргузор карда шуд. Озмун дар ду давр ҷараён гирифта, даври аввал дар шаҳру ноҳияҳо ва даври дуюм дар маркази вилоят дар боғи навбунёди фарҳанги фароғатӣ ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ доир гардид. Дар ин тадбир маҳсули заҳмати ҳунари гулпарварон, асарҳои офаридаи рассомону кулолгарон, эҷозидастони дӯзандагону бофандагон ба маърази тамошо гузошта шуда, ҳамчунин намоиши китобҳо ва барномаҳои фарҳангии ҳаваскорони санъат роҳандозӣ шуд. Бояд гуфт, ки ташкили ин чорабинӣ барои вусъат бахшидани фарҳанги парвариши навъҳои гуногуни гулҳо, аз ҷумла гули лола, инчунин арҷгузорӣ ба фарҳанги ҷовидонаи ниёгон равона гардидааст. хонандагон аз рӯи 4 шарт: намоиши либос бо тарроҳии нақшунигори гули лола, намоиши намудҳои гуногуни гули лола бо пешниҳоди наворҳои видеоӣ, кашидани расм ва таҳиии барномаи консертӣ дар жанрҳои навозандагӣ, сарояндагӣ ва рақс байни ҳам маҳоратсанҷӣ намуданд. устоди ман дар ин соҳа Юсупов Орифҷон, аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. ман дар якчанд озмунҳо иштирок карда ҷойҳои намунавиро ишғол кардам ва имрӯз бошад дар озмуни сайри лола иштирок мекунам ва ин расм бахшида ба ин ид мебошад. ҳамаи иштирокчиёни фестивал, ки синашон аз 8 то 16 сола буда, дастпарварони муассисаҳои таҳсилоти иловагию таълимӣ буданд, бо завқи баланду маҳорати нотакрор ҳунари хешро манзури ҳозирин намуданд. намояндагони тамоми шаҳру ноҳияҳо беҳтарин ҳисобида шуданд, аммо хонандагони ноҳияи Ашт бо омодагӣ ҳамаҷониба омада сазовори шоҳҷоиза шуданд. муҳассилини ноҳияҳои Бобоҷон Ғафурову Ҷаббор Расулов мақомҳои баъдиро ишғол карданд. дар ин рӯза чорабинии вилоятӣ дар ин озмуни фестивали сайри гули лола яке аз хонандагони фаъоли мо Турухоҷаева Нигорахон, хонандаи синфи 11 муассисаи таълимии хусусии литсеи Рустамов ҳузур доранд. ин нафар дар ин чорабинӣ якчанд расмҳои беҳтарини худро манзури ҳамагон гардониданд. боиси қайд аст, ки Турухоҷаева Нигорахон дар озмуни шаҳри фестивали сайри гули лола сазовори ҷои якум гардидаанд. лозим ба ёдоварист, ки баргузории чунин тадбирҳо баҳри баланд бардоштани завқи зебоипарастии наврасону ҷавонон, таҳким бахшидан ба парвариши гулҳо ва густариши эҳсоси худшиносии миллӣ, ватандӯстиву меҳанпарастӣ ва ифтихор аз давлатдорӣ заминаи мусоид мегузорад. таъмини китобхонаҳои муассисаҳои таълимии ноҳияи ҳамадонӣ бо китобҳои бадеию бачагона дар сатҳи зарурӣ баро монда шудааст. имрӯзҳо хонандагон ба озмуни фуруғи субҳидоную китобас омодагӣ дида истоданд. ёдовар мешавем, ки дар озмуни соли қаблӣ аз ноҳияи ҳамадонӣ хонандагон иштироки фаъол доштанд. ҳамкорони минтақавии мо аз китобхонаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 ноҳияи мазкур дида намуданд. китоб сармояи хират, сарвати бебаҳо, кони ганҷу маърифат ва ҷамъи алфози накӯски инсонро бо ростию росткорӣ, хиратмандию мардонагӣ ва матонату бузургӣ ҳидоят менамояд. оре китобёр беҳтарин дӯстдору ғамхор нишондиҳандаи ҳаёти осоиштаву мададгори инсон аст. китоб беҳтарин ёвар ва маслиҳатгари касб буда ҳаёту зиндагӣ, кору фаъолият ва донишу масъалаҳои нав ба навро меомӯзонад. дар воқеъ бо дарки ин маънӣ метавон гуфт, ки бо фароҳам гардидани шароиту имкониятҳои мавҷуда насли наврасу ҷавон бо хондану мутолиаи китобҳои бадеӣ мароқи бештар зоҳир намуда пайваста ба омӯзиш машғуланд. бо баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст, таваҷҷӯҳи насли наврас ҳам бешак ба китобхонӣ зиёд гардида ба озмуни мазкур омодагии ҷиддӣ дида истодаанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 54 ноҳияи ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷиҳати омода намудани хонандагон ба озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст, китобхонаи муассисаро аз нав бо китобҳои тоза нашр таъмин намуда, ҳамарӯза хонандагон баъд аз анҷоми дарс ба ин макон ҳозир гардида ба мутолиаи китоб мепардозанд. با مقصد تامین کردن خوانندگان با اثرهای بدیعی ما از حساب سابق آموزگاران مؤسسه
که در مؤسسه کار میکردن زیاده از 1200 نسخه کتاب‌های بدیهی با کتابخانه مکتب وارد کردیم. خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 54 نیز تصمیم گرفتند که امسال در آزمون فروغ صبح دانایی اشتراک ورزیده سزاوار جایهای نمایان گردند. باید اطلاع داد که در مؤسسه تعلیمی 2 کتابخانه فعالیت میکند. کتابخانه بچگانه باشد از نو تعمیر کرده شده، با میز و کرسی های جدید مهیا کرده شده است. در این کتابخانه برای این خردسالان کتاب‌های بچگانه و دیگر مجله ها آماده کرده شده است. همچنین محصلین نقشه دارند با استفاده از شرایط و امکانات بازم شماره کتاب‌های بچگانه را زیاد نموده تا اشتراک خوانندگان در چنین آزمون سطح جمهوریوی نظر است باشند. در مؤسسه با مقصد مهیا کردن شرایط برای اسقاط کردن خواندن اثرهای بدیعی 2 کتابخانه موجود است. کتابخانه برای خوانندگان صنف‌های 1-4 و کتابخانه برای خوانندگان صنف‌های بالایی. در آن نامگوی زیادی اثرهای بدیعی موجود است. خوانندگان اعضای کتابخانه هستند و وارد کتابخانه شده در آنجا با خواندن اثرهای بدیعی سر کار میگیرند. ما مأموریت مؤسسه آزمون مذکور را در ماه فوریه گذراند. در بین خوانندگان صنف‌های 2 و 10 گذرانده غالبان را علاقه معین کردیم و آنها را برای آمادگی آنها را برای اشتراک کردن در آزمون نهایی آماده ساختیم. واقعا هم برگزاری آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است رویداد مهم می‌گردد که تمام قشرهای گوناگون جامعه و آموزش و مطالعه کتاب پرداخته می‌خواهند در این آزمون اشتراک نمایند. در این زمینه نیز خوانندگان مؤسسه مذکور علاقه آمادگی خود را در سطح ضروری برآورده نیت دارند تا امسال در آزمون موقع نظرست را صاحب گردند. коллеҷи тиббии шаҳри хорух аз зумраи иншоотест ки бо ибтикори ҳукумати кишвар бо беҳтарин шароит барои таҳсили донишҷӯёни вилоят ва дигар манотиқи кишвар ба истифода дода шудааст. дар ин бино синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо ашёи лозимӣ барои таҳсил, хобгоҳ, ошхона, толори варзишӣ мавҷуд буда, аз рӯи 3 ихтисос ҳамшираи шафқат, момодоя ва фармасевт кадрҳо барои соҳаи тандурустӣ омода карда мешаванд. мавзӯъро ҳамкорони минтақавиамон пурра мекунанд. бинои коллеҷи тиббии шаҳри хорух дорои 5 ошёна буда, он бо тарҳи муосир барои тадриси донишҷӯён ки ояндаи фаъолияти соҳаи тандурустиро ба зимма мегиранд ба истифода дода шудааст. дар ин ҷо донишҷӯён аз ҳамаи минтақаҳои ҳудуди ҷумҳурӣ таҳсил намуда, аксарияташон тариқи квотаи президентӣ, маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва гирифтани ихтисосҳои дуввум бо имтиёзҳои пешбинишуда дохил гардиданд. синфхонаҳо, утоқҳои корӣ, лаборатория, синфи компютерӣ, ошхонаву хобгоҳи замонавӣ барои донишҷӯёни минтақаҳои дурдасти кишвар ва вилоят бо шароити хуби таҳсил ва фароғат ба истифодаи донишҷӯён дода шудаанд. من به کالج طبی شهر خاروخ طریق مرکز ملی تستی داخل شدم و طول 1 سال است که تحصیل علم نمایم. مقصد از داخل شدن به کالج رونق و رواج دادن دانش و یاری اوله رساندن به بیماران می باشد، زیرا که نقش همشیره طبی در زمان حاضر در زندگی هر یک فرد رول خیلی مهم را می بازد. مثال دختران ما در دوره کووید 19 به بیماری نگاه نکرده شب و روز در خدمت مردم و خلق بودند. از مهنت شبانه روزی دختران ما و دانشجویان به خلاصه آمدیم که سعی و کوشش زیاد نماییم که بهترین دانشجو و کارمند طب شویم. ҳамасола тариқи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон довталабон имконияти дохил шудан ба коллеҷҳо, донишгоҳу донишкадаҳои кишварро пайдо намуда, коллеҷи тиббии шаҳри хорух бошад дар кластери 5-уми имтиҳонҳои марказонидашуда қарор дорад. خدمتگاران کالج طبی در ساختارهای تندرستی کار و فعالیت کرده ایستادند. همساله کالج طبی طبق مرکز ملی تستی دانشجویان را از روی 3 اختصاص کار همشیرگی، کار فارماسیفتی و کار مامادویگی قبول کرده ایستاده است. ساختار کالج طبی شهر خاروخ از 2 کافدره، 1 کتابخانه الکترونی، 6 آزمایشگاه، 6 بنگاه تجربه آموزی عبارت می باشد. дар коллеҷи тиббии шаҳри хорух беҳтарин мутахассисони соҳаи ҳифзулсиҳат барои донишҷӯён дарс гуфта, бо истифода аз техникаи зарурии тиббӣ корҳои амалиро низ анҷом медиҳанд. донишҷӯён низ дар навбати худ талош бар он меварзанд, ки дар оянда ҳамчун беҳтарин мутахассиси соҳаи тиб барои халқу ватани худ хизмат намоянд. از خردی در دل آرزو داشتم که همشیره شوم. من مینداری خیش را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی
پیشوای ملت محترم امام علی رحمان میرسانم که ما جوانان را همه طرفه دستگیری نموده برای ما همه شرایط ها را مهیا ساخته است. من وعده می دهم که کالج طبی را با بهای خوب و اعلی و رفتار و نمونوی ختم نموده برای خلق و وطن خویش از صمیم دل خدمت نمایم. با مرور زمان ساحه حفظ الصحت پیش رفته، بهره از خود نمودن دانش‌های زمان از دانشجویان طلبات برابر به امروزه حفظ الصحت طلب کرده می شود. مسئولین این کالج طبی نیت دارند تا در آینده بهره فراگیری دانشجویان شرایط‌های باز هم بهتر و مهیا نموده، دست پروران آنها در طبابتخانه‌ها و مرکزهای سلامتی، بنگاه‌های طبی در تأمین صحتی مردم سهم ارزشمند گذارند. сароёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри душанбе бо мақсади пешгирии ҳолатҳои сӯхтор байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида бо баргузории чорабинӣ дар мавриди пешгирӣ аз сӯхтор маълумот пешниҳод карданд. роҳандозии озмуни расмӣ беҳтарини кӯдакона дар мавзӯи бехатарӣ аз сӯхтор аз корҳои назаррасии ин соҳа дар пешгирии ҳолати сӯхтор миёни хонандагон ба ҳисоб меравад. озмуни расми беҳтарин дар мавзӯи бехатарӣ аз сӯхтор ки дар муассисаҳои таълимии 4 ноҳияи пойтахт миёни хонандагон идома дошт ба даври ноҳиявӣ расид. даври ноҳиявии он дар таълимгоҳи рақами 101 ноҳияи Сино сурат гирифт. дар даври ноҳиявӣ озмуни мазкур зиёда аз 100 нафар ғолибони даври ноҳиявӣ аз аксар мактабҳои ноҳияи Сино бо расму тасвир ва корҳои эҷодияшон ки ба ин озмун бахшида шудааст иштирок намуданд. иштирокдорони озмуни мазкур доир ба расму корҳои амалияшон ба ҳакамон маълумот доданд. дар расму манзараҳои ба озмун пешниҳод гардида хонандагон доир ба ҳодисаи ҳолатҳои пешгирӣ аз сӯхторро дар биноҳои истиқоматӣ ва корхонаҳои давлатӣ инчунин бархе аз корхонаву ташкилот тасвир намуданд ки бисёр зебо ва назарабо ба назар расид. дар ҷанбасти озмун ғолибон муайян гардиданд. ба 2 нафар мақоми аввал дода шуд. инчунин 2 нафар соҳиби ҷои дуюм гардида мақоми сеюмро 6 нафар хонанда ишғол намуданд. ба як зумра иштирокдорони фаъол аз ҷониби масъулин сипосномаҳо тақдим гардид. ин тадбир бо ибтикори раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардид. ба хотири ҷалби васеи ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва пурзур намудани масъулияти шаҳрвандии ҷавонон дар вилояти Хатлон низ даъвати баҳории ҷавонон бо баргузории чорабинии васеъ роҳандозӣ карда шуд. дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар маросими даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо тантана баргузор шуд. ҷавонони навдаъватшаванда бо шиори хизмат ба ватан шараф аст аз назди комиссарияти ҳарбии вилоят қадамзанон дар ҳузури даҳҳо нафар шаҳрвандон аз роҳи марказии шаҳр бо чеҳраи болида ба сӯи варзишгоҳи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ки макони баргузории чорабинӣ буд рафтанд. мусаллам аст ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ҷавонони далеру шуҷоъ қавииродаву меҳандӯст ва худогоҳи кишвари азизамон хизмат ба ватан модарро қарзи фарзандӣ ва имониву виҷдонӣ дониста ихтиёран ин қарзи мардонагиро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар рафта адо менамоянд. ҳар як ҷавонмарди ин сарзамини муқаддасу зархез имрӯз хизматро шарафу номус дониста чун мактаби бузурги тарбияи ирода, ҷасорат, шуҷоат ва ватандорӣ эътироф кардаанд. воқеан ҳам иҷрои ин қарз нишонаи камолоти инсонии ҳар як ҷавон мебошад. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ки дар таҳрири нав қабул гардид баҳри ҷалби бештари ихтиёриён ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи мусоид фароҳам овардааст. дар майдони донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ки маҳалли баргузории ҷамъомади тантанавии рӯзи даъватшаванда буд, раиси вилояти Хатлон бо ёдоварӣ аз паёми роҳбари давлат иброз доштанд ки саҳми ҷавонон дар ҳифзи модарватан шоистаи таҳсин буда онҳо дар тамоми ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои ҳарбӣ содиқона хизмат мекунанд ва дар ҳимояи сарҳади давлатӣ нақши бузург мебозанд. танҳо шахси воқеан ҳам ватандӯст метавонад дилсӯзона ва бо тамоми ҳастӣ меҳани худро обод намояд. модарон чун анъанаву расми тоҷикона яъне маросими кулчагазонро ба хотири сарбаландиву рӯсурхии наваскарон ва бо умеди бо сари баланд баргаштани онҳо гузаронида ҳамзамон ба 1000 нафар ҷавонони навдаъватшуда тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. дар қисмати охири ҷамъомад аҳли фарҳанги вилоят бо барномаи мураттаб намудаи худ хотири иштирокчиёнро шод намуданд.
ҷавонони навдаъватшуда бо илҳом ва шодӣ зери суруду мусиқӣ мерақсиданд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.